салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Як суруд барои дӯсти азизам Сунатулло Зарипов ба хотири модарашон. Марҳамат. модар мо ғарибем мо ду чашм ба роҳи моӣ дур аз бари моӣ чӣ илоҷ хости илоҳӣ андар ғаму ҳасрат ҳама мондааст ба дуое андар ғаму ҳасрат ҳама мондааст ба дуое сад кӯи ғаме гашта ба дидору ҷудоӣ сад кӯи ғаме гашта ба дидори ҷудоӣ ситора зарин мо зарурем очае духтарот қариб мо ғарибем очае ситора зарин мо зарурем очае духтарот қариб мо ғарибем очае ҳаргах ки гуфтам оча песонди мара дар шаҳраки Москва партофти мара ҳаргах ки гуфтам оча песонди мара дар шаҳраки Москва партофти мара оча таги санг ба чатаги санг порае очам нестай дилакам гаштай порае оча таги санг ба чатаги санг порае очам нестай дилакам гаштай порае ҳаргах ки мара хумори очам гирае дар шаҳраки ғарибӣ гириям гирае ҳаргах ки мара хумори очам гирае дар шаҳраки ғарибӣ гириям гирае ситора зарин мо зарурем очае духтарот қариб мо ғарибем очае ситора зарин мо зарурем очае духтарот қариб мо ғарибем очае ҳаргах ки гуфтам оча песонди мара дар шаҳраки Москва партофти мара ҳаргах ки гуфтам оча песонди мара дар шаҳраки Москва партофти мара чашми ту ба роҳи мо дучорай очае андар ғами мо ҷигар кабоби очае чашми ту ба роҳи мо дучорай очае андар ғами мо ҷигар кабоби очае эй оча нахӯр ғами беҳудаи мо ғариб бачагон бинанд мазораи очае эй оча нахӯр ғами беҳудаи мо ғариб бачагон бинанд мазораи очае ситора зарин мо зарурем очае духтарот қариб мо ғарибем очае ситора зарин мо зарурем очае духтарот қариб мо ғарибем очае духтарот қариб мо ғарибем очае духтарот қариб мо ғарибем очае зинда бошед дӯстони азиз. Касоне ки дар канал обуна шидагӣ нестанд, хоҳиш мекунам обуна шавед. Зинда бошед.